агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 24 январ хабар дод ки парвандаи ҳидоятов асан як афсари қушунҳои марзбонӣ ки дар гузаргоҳи пахтаобод дар марзи турсунзода бо вилояти сурхандариёи ӯзбекистон аз шаҳрвандон барои гузаштан аз марз доля мегирифт, бар асоси қонуни ав қатъ карда шуда ӯро аз ҷавобгарӣ озод карданд. шарики ӯ муҳаммадҷон ҷураев ки аз шаҳрвандони кӯрафтода барои ин афсари марзбон пул ҷамъ мекард низ мавриди ав қарор гирифтааст. бино ба иттилои маркази матбуоти агентӣ, ҳидоятов асан сафарович дар вазифаи назоратчии басти дуюми шӯъбаи назорати гузаргоҳи сарҳадии дӯстии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода кор карда, шахси мансабдор маҳсуб ёфта, дар давраи фаъолияташ бо истифодаи мақоми хизматӣ дар чунин ҳолатҳо ҷиноят содир намуд. чунончи ӯ дар давраи фаъолияташ дидаю дониста аз он ки хуруҷ ва вуруди сарҳадии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ройгон буда, барои гузаштани он пардохти маблағ пешбинӣ нашудааст, шахсан худаш ба воситаи шаҳрванд Ҷураев Муҳаммадҷон Комилович аз шаҳрвандон барои гузаштан аз сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон маблағи муайяне талаб карда гирифт. дар натиҷаи андешидани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ, Ҳасан Идоятов дар ҷои кораш дар бинои гузаргоҳи сарҳадии дӯстӣ ҳангоми гирифтани маблағи 3000 сомонӣ аз ҷониби корманди агентӣ дастгир карда шуда, маблағи мазкур ҳамчун далели шайӣ аз ӯ дарёфт ва гирифта шуд. оиди ҳолати мазкур нисбат ба Ҳидоятов бо моддаи 319 қисми 1 ва Ҷураев бо моддаҳои 247 қисми 2 банди В, қаллобӣ қисми 5 319 қисми 1 гирифтани пора Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, бино бар татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ав дар пешбурд қатъ карда шуд. бомдод қаблан гузориш дода буд ки дар пайи шикоятҳои фаровони мардум рӯзи 12 август кормандони агентии мубориза бо коррупсия билохира 3 афсари қушунҳои марзбониро дар гузаргоҳи Пахтаобод дар марзи Тоҷикистон бо Ӯзбекистон бо далелҳои шайӣ ҳангоми аз мусофирони сафаракии Русия гирифтани доля дастгир карданд. ба мақомот муяссар шуд ки сардори баст ва ҳарду муовинашро ки он рӯз навбатдорӣ мекарданд дастгир кунанд. пулҳое ки онҳо ба сифати доля ҷамъ мекарданд ҳамчун далели шайӣ мусодира карда шуд. ба зидди афсарони дастгиршуда бар асоси моддаи 319 бо иттиҳоми гирифтани пора парванда кушода буданд ва ба онҳо то 5 соли зиндон таҳдид мекард. аммо тавре мебинем дар охири ин парванда ҳам ҳаллу фасл шудааст.